Ох, ҳами гарм кунен шавҳармая намуд гарм кунен, ки ҳаму хоҳару акашу очашаку фаромӯш кунад. Занак, ба як бирданону ба як косавход ягон кас камбағал нашидааст. Ма дига тоқат кард наметонам даиҷа, бача. Ма дига аз танаву миннати якат сер шудум, бача. Дар нақшҳо Тӯҳфанисо Ғуломова, Раҷабалӣ Ибронӣ, Манзура Саидова, Муқаддаси Сайфулло, муаллифи сценария ва коргардон Раҷабалӣ Ибронӣ, наворбардор Шаҳзод Ҷабборов. Навори тарбиявӣ ҷодугар. Алло, апай Рухшона, чӣ хел шумо? Апай Рухшона ҷон, бор ватсаптона хабар гирен. Чизе гуфтен, чӣ сурате гуфтен, ки роӣ кардамтона? Ҳо, равон кардам. Апай Рухшона, ҳами хел куненша ки ҳами гап нафасаш худам шавам, худам. Ох, ҳами гарм кунен шавҳармая намуд гарм кунен, ки ҳаму хоҳару акашу очашаку фаромӯш кунад. Оча, оча мега ку не, ана занакҷон, занакҷон гӯяд, забонаш фақат занакҷон гӯяд, очаҷон не. Э, ҳами қулфай о, шампама худам мебарам, шумо букунен. О, шаму испан писпан ҳамаша мебарам. Қулфу калитам мебарам, фақат шумо кун. Сумпумшаку тамоман фикр накунен, апай Рухшона. Чанд суми дар корайку мепартом, фақат ки гарм шавад шавҳаром. Меҳр кунад. Ҳо. Э, ҳами шуми очашу хоҳараш шудам. Охи ҳамин гапе мезадагиш очаҷон. Ана ина барои очаҷоном гирам. Ана ин чиза ки ба маззаи ӯ тараф мумкин барои очаҷонам. Фақат очаё буда, як бор ман о, фақат занакҷон гӯяд, фақат номи ман бошад аз забонаш, номи очаш не, очаша фаромӯш кунад. Раҳмат, апай Рухшонаҷон. О, ози ман сумтона дар душанбе мепардом. Майли хуб. Хай. Бо мерам пештон, мебарам гуфтагиётона. Аҳа, майлаш, хай. Кампир, мебинем анак. Гарм кунен шавҳармая намуд гарм кунен, ки ҳаму хоҳару акашу очашаку фаромӯш кунад. Оча, оча мега ку не, ана занакҷон, занакҷон гӯяд, забонаш фақат занакҷон гӯяд, очаҷон не. Чӣ дорӣ, оча? Раҷабалӣ. Лаба, очаҷон. Ҳами чанд рӯза ҳами хонаҳоя тоза мекунам, ҳар чизи аҷоиб аҷоиб мебирояд. Рӯз амин ошхонаи тоза кардам, амин як я ришта ғалтид, 7 греҳ бастагиай риштаи ҳарранга. Таи қолина гуфтум мерум тоза мекунам, як сурат бурума 4-5 та сузан задагиай. Даҳани дарам руфтум, як коғазчаи рӯғанӣ, ҳар делаку гулаку ҳар чӣ кашидагиай бачам, камтар дилам нороҳат шуд. Ҳамира гуфтум пурсум ки ату ки чӣ бошанд ҳамино? Э, оча, оча, дар ном садқа, содаин, ҳами ҳар ҳами одами як чира мебинед, дар назартон гӯё ки балоай. Не, оча, гудакҳо мекунанд, чӣ кор мекунанд? Гудак гудак фарқ надорад. Баъзан вақт мебинам, танои намеёда мехча чикиданд. Унам креслоро ҳаммара ҳам тигморо мекананд. Ӯ ба фарқ надорад, кӯдак оча. Ӯ сурат пуратам наво мекунад, ришта пиштарам мегирад, мебандад, ин намеози ҳеч нагӯ, нами ангура қад қанд мебандад. Ӯ фарқ надорад. Медонӣ бачам, як гапа мегӯм, не ки хафа намешӣ. Оча 10 гап бигин, 100 гап бигин, ман чӣ барои шумо хафа мешавам? Ҳамин дина хона биромадам, гуфтам як чой дам мекунам, келин гуфтам ки яке овози келин биромад. Келин намедонам қатъи ки дар телефон гап мезад, ки гуфт ки суратоша дар ватсап равон кардам. Ҳамин хеле кунен ки дилша ай модарушу аз ҳамин хонаводаи хеши таборуш хунук кунен. Аз гапи ман берун наброя, пулша фикр накунен. Чанд суме ки боша метиҳам, фақат коре кунен ки ҳамин бача тарафи ман бошаву ба гапи ман боша бача. Хоҳарон, модарон ва апаҷонакҳои ман, дигар шарт нест ки шумо аз хонатон биброен, бирен дар гармиву сардӣ кор кунед. Ширкати Фаберлик барои ҳар як шумо шароити хуби кория фароҳам оварда, ки шумо метавонед дар хона бишинед, аз хона наброен, кӯдакотонро нигаҳ кунед, кор бори хонара кунед ва ҳар моҳа бо аз 3000 то 15000 сомонӣ пул ба даст биёред. Барои ба кор қабул шудан шумо дар диплом лозим нест, забонҳои хориҷия донистан лозим нест, ягон каса илтимос намекунед, ягон сумро аз худ намекунед. Фақат золотой директори ширкати Фаберлик апай Робиябону да айноми додарактон Раҷабалӣ Ибронӣ ҳозир акак дар ҳамин ватсапш менависен. Апай ман тамоми нозукиҳои корро нуқта ба нуқта шуморо ёд метам, мефаҳмонад. Донишҷӯ духтаракҳо 100% метавонед кор кунед. Апое ки дар корхонаи давлатӣ ё корхонаи шахсӣ кор мекунед, шуморо ҳам 100% метавонед кор кунед. Фақат 3 соат вақтона сарф мекунед, тамом. Хулоса, дар ширкати Фаберлик кор кардан чӣ хубиё дорад? Вақти ҳозир шумо корро оғоз мекунед, 2 моҳ кор мекунед, директор мешед, дар ин ҳолат ай ҷониби ширкат 20 000 сомонӣ гарантияш қатъи тӯҳфа мегиред. Инчунин бо як чалаи тиллои дига ай ҷониби апай Робиябону қабул мекунед. Ногуфта намонад, дар ширкати Фаберлик кор кардан чӣ хубиё дорад? 21 рӯз пас маош, ғайри маош ҳар моҳ ин хеле тӯҳфаро соҳиб мешед. Бо ғайри хеле тӯҳфа таваллуди ҳар як фарзандтонда 10800 сомонӣ дига бо тӯҳфатон метаҳад. Ҳаракат кунед, апай Робияҷон дар директори ширкати Фаберлик дар ватсапш ҳозир акак бинависед ва корра оғоз кунед ва 2 моҳ пас 20 000 соҳиб шавед. Ҳамин хеле кунен ки дилша ай модарушу аз ҳамин хонаводаи хеши таборуш хунук кунен. Аз гапи ман берун наброя, пулша фикр накунен. Чанд суме ки боша метиҳам, фақат коре кунен ки ҳамин бача тарафи ман бошаву ба гапи ман боша бача. Мегӯм ҳамин зани ман ҳамин қа хизмат мекунад, ҳамин қа эҳтиромтон мекунад, ҳамин қа қадртон мекунад, не ки бо чашми диданаш надоре, на? Айбайн якам ду-се хелин ҳамира аз қишлоқ гирифтем, овардем, ҳам шаҳр дар хона гирифтем, гунаҳгор шудем, оча. Зани ман, очаҷон, ман боварӣ дорам, ӯ бе иҷозати ман ягон кор намекунад, бе иҷозати ман як қадам шо тараф намемонад, оча. Фаҳмидӣ, оча? Ҳар як коре ки мекунад, мара мепурсад. Ӯ хеле занак нестад. Дардонтон ҷонам, илтимос, дигар хеле фикр банд накунем, ча дар бораи зани ман. Шояд ман хато фаҳмидам, бачам, гӯри ҳамин пирӣ мумкин ман хато фаҳмидам. Бахшиш, бачам, рост мегӣ. Шояд не, дар ҳақиқат хато кардагин, оча. Шумо нодуруст фаҳмидагин, оча. Яъне ман намекунам дар ин корро. Бахшиш, бача. Очаҷони ман, ман ака барам ай пай корм шавам, ки дигар эре, ай сипас дам бигирем, ришта пишта сӯзан пӯзан наковем. Ми қарор бишинем дар тузабта. Бо миём давлени баланд шуда, пас шуда, о чӣ чиз ёфтам, чӣ бало ёфтам. Бас кунем, оча. Майла. Панот ба худо ман рафтам. Майла, бачам, барори корот. Бахшиш, бачам, як бори дигар. 100% панотон ба худо, эҳтиёт кунен. Аҳамият натеҳен. Хеле чизора, а? Бахшиш. Дурӯғ ҳамаш. Занак, о занак ҷун. Лабай. Лабай. Ҳар рӯза лабай ҷон буд, бо имрӯз ҳон лабай, а? Юрту сафед. Бигӣ биё як мавқот павқот муги биё бихӯрем. Ягон чӣ тайёр накард. Нафаҳмидам. Ягон чӣ тайёр накардам. Чӣ ба хеле хушқабақ духтарӣ? А? Чӣ кам будӣ ай? Занак? Ягон камбудӣ дорӣ ё ягон Дар дур ягон касали чикор кай хеле лавлинҷа кашол кай? Кадом рӯз тинҷӣ буд хонаи мо? Гуфтен очама ай қишлоқ меорам нигоҳубин кун. Майли гуфтем оварден. Очатонро тамоми нозу нузша мебардорем. Болои сар мо гирифта гаштем. Бӯи хоҳартон чӣ? Охе ҳамин тамоми донишгоҳ хобгоҳ дорад. Намешавад дар хобгоҳ бестад. Дина ҷанатонро роӣ кардем. Бо иш омад. Бо баъдиш бо кадомуш навбати кадомуш? Занак, ба як бирданону ба як косавход ягон кас камбағал нашидааст. Ягон кас гишна намондааст. Имрӯз Худованд ман тура додай, бояд мо бикунем. Пага о соҳиби вазифа мешавам, бо соҳиби ҳарчи нимчи мешавам, бо моро ёрдам мекунам. Дунё ҳами ай занак. Бас ки ҳами дилтангиву гуфти ҳам гапҳо, ҳами бахеливу бадира. Як хеле рафтор ки пага бигӯянд ки ҳо фалон янгамон беҳтарин инсон буд, беҳтарин нафар буд. Ҳамин 2 сола ки дига мондагиай. Мехона буд мекунам, меравай пай зиндагиай, пай кору боруш. Чӣ гуфтӣ? Ман 2 сол хизматгорӣ намекунам. Ман мерам хонаи очам. Қатъи ами очаву хоҳаратон ҳамин 2 сол зиндагӣ кунем. Баъд ман дар кор бошам, мерен мебиёред. Баъди хоҳаратон рафтан. Занак, биё бас ки ҳамин сафсата, биё бас ки афсонагӯира. Бира овқотам бигӣ биё. Фатир чӣ хел омада боша? Асоза бачам аз кӯдакиш фатира нағз мегид. Ҳар боре ки нон мепухтам, очаҷон фатир намепазе, шакарол кунем. Охи мемура очад ки дар ин шаҳр як дедон боша ки очад хеза дар дедон дастоша барзанай да ту фатир пазаву шакарол кунаю. Хай меша. Хуф кадам боша меша. Эй, монда набошӣ, оча, монда набошӣ. Саломат бошӣ, бачам, омадӣ? О, айкор омадам, оча, ростига камтарак монда шидам. Фатир пухтиста, то мекунӣ чӣ, оча? Бачам, ту ай кӯдакӣ дан шакарова нағз медидӣ. Гуфтем як дар духовкаам боша, як фатирак пазм шакаров кунем, бачам. Шакарови модарона. Зинда бошӣ, оча, зинда бошӣ. Ам ростига паку ман намефурам ки ҳамин корро хел бикунӣ, оча, ки занам хар кард, биромад рафт, дига чикор кунем, оча? Чанд бор гуфтам то ки оча ҳамин хоҳарам биё наёрен, ҳамин духтара чӣ доду хондан чӣ? Чӣ дар кораи хондани духтар? Чӣ дар кораи илм омӯхтани духтар? Ҳамин духтара бояд оча чикор кунӣ? Шуш битӣ биравай пай зиндагира, пай ҳаёт шавад. Рост мегӣ, бачам, бояд духтара шавҳар тию, лекин духтара бояд як ҳунар ёбтӣ, як ҳунар омӯзӣ. Хай хона, хай духтур меша дар оянда, бачам. Ҳамин як кӯдакакҳои худша, хонаи худша, як фоидаш ба ҳамин шавҳаракаш мераса, ёрдам меша, бачам. Монам ба як рӯзи умед хонондам. Ошаҷони ман, ҳамин зани ман ягон ҷо нахондааст. Лекин ман кор кардаистам, ман меҳнат кардаистам, ман тамоми шароити зиндагиро муҳайё кардаистам. Ай рӯзе ки ҳамро овард, ман қатъи занам муносибатам хуб нест, очам. Инам мега хоҳар, инам модарта гуфтӣ ки хай қатъи мо зиндагӣ мекунад, ҳо майли. Инам бо хоҳарта овардӣ, оли бо пага бародара, бо додара, бо дигара дигара меорӣ. Охи чӣ дар кораи очаҷон хондани ин духтар? Ай пишти ҳамин хоҳарам шида, очаҷон, ина занам биромад бирафт, оча. Ина худат кор карда иста. Дар ҳамин ҷа мешиштӣ, дам мегирифтӣ, ҳама кора мекард, хуб набуд, очаҷон? Рост мегӣ, бачам, ки зани ту нахондай, барое ки ман туя хонондам, бачам. Ман туя азоб кашидам, хонондам ки соҳиби маълумот шавӣ, соҳиби кор шавӣ, зани ту роҳат кунам. И тақдира, и зиндагия. Яке меша ки ягон шавҳарида меғалта ки нахондай, бачам. Ҳеҷ гап не, ёрдам ба ҳамон шавҳараш мекунад, ҳеҷ гап нест, бачам. Хуб, очаҷон. Равшин, ман шакаровоз тайёр мекунам, бачам, ҷони оча. Хуб, оча. Салом, акаҷон. Ай куҷо омадӣ? Ай дарс, ака. Дарсҳо чӣ хел? Мешавад, ҳама хуб, нағз. Тинҷаю ҳама? Ҳама соз, нағз. Ака гӯш хоҳар якаш. Хоб акаҷон. Хонданда ака намехондӣ хубтар буд, беҳтар буд. Ҳамин касби ту, ҳунари ту, духтарии ту фикр мекунем ягон каса лозим нест. Ай илмомӯзӣ ва ай касбомӯзӣ да шавҳар мекардӣ, нақсар хубтар, беҳтар буд. Ҳам шавҳарат меова як ноланону як пиёла чоя ки бихӯрона бипӯшона. Леки хай ака ба хотири модар, ба хотири сухани ошам иҷозата додем, гуфтем хай қабул. Ина бо ҷод кардем, гуфтем қабул. Ба ҳамин хотир як хеле рафтор ки, як хеле бира биё ки нашава ки сари мо хам шава ҳисоби ту. Нашава ки ман пиши ту ягон гап бишнавам. Фаҳмидӣ? Ман нашунавам ягон гап. Ай даҳани ягон кас ки о хоҳари фалонӣ безеб рафтор мекунад, хоҳари фалонӣ либосҳои безеб мепӯшад, хоҳари фалонӣ ҳа-ҳа-ҳа ҳи-ҳи-ҳи карда мегардад. Фаҳмидӣ? Баъд гӯш кун. Аллакай синни солат ба ҷои расидагӣ ай, фаҳмиш дорӣ, ақл дорӣ. Вақте ки ай дарс меой, хӯроки тайёру нони тайёр гуфта дар инҷа нашидаам бигӣ. Бихе ой, янгата кам-кам ёрдам бите хатиш. Ай пишти шумо ина се рӯз ай қаҳр карда биромада рафтагӣ ай. Як хамиркунӣ да ёрдамаш бите. Як мисоли гап ки руфта чин ака зани ман оҳанӣ нест, ки дар ин хона ҳам хона бирува, ҳам либос бишува, ҳам хӯрок тайёр куна, ҳама кору бори хонаро бикуна. Шумо дар инҷа дам бигирен. Фаҳмидӣ? Фаҳмида бошӣ, пайко. Ҷои аҷаб дунёе шуда. Бача мегӯӣ, духтар мегӯӣ. Калон мекунӣ, дига на да бача дар корӣ, на да духтар. Муқаддас, Муқаддас. Олабай очиҷон. Биё духтарам. Чӣ шуд очиҷон? Баъди чӣ гиря мекунӣ? Ман дига тоқат кард наметавонам дар инҷа бача. Ман дига аз танаву миннати якат сер шудум бача. Дилам дига бардошт карда наметавонад ҷони оча. Ҷамъ ку либосомон. Ман иҷора ёфтам. Ҳамҷа меистем бача. Наметавонам дига хони бачаи худам боша, дига наметавонам. Зиқӣ накунед очаҷон, ҳамаш хуб мешавад. Мо изи либосамона ҷамъ мекунем очаҷон, мерем хуб? Ҷоном шавед очаҷон. Зиқӣ накунед. Шен очаҷон. Хонаша танг на. Гуфтам ту мактаба хонӣ, барои ту омадам ҳамраҳи шавам. Ҷамъ Очаҷон, ҳамаш хуб мешавад, хуб? Гиря накунед, қурбонтон шавам. Бози ма либосамона ҷамъ мекунем, мерем. Филми мазкур давом дорад. Барои давомашро дидан дар канал подписаться кунед, дар навор як дона лайк гузоред ва дар комментария давом нависед. Раҷабалӣ Ибронӣ.